салом алейкум дӯсторони ММА. шумо дар канали Шермардон ҳастед, ҷое ки қариб ҳар рӯз хабарҳои тоза аз ҷаҳони ММА бароятон мерасонем. имрӯз низ якчанд хабарҳои муҳим дорем. лайк монед, обуна шавед ва мо оғоз мекунем. шумо шунидаед, ҳозир дар Русия корте аз Тинькофф аст ки пурра мувофиқ ба қоидаҳои шариат аст. ин корт бо ҳамкории шӯрои уламо ва бо тасдиқи муфтиётҳо таҳия шудааст. бо ин корт пулҳои шумо дар ҳисобҳои ҷудогона ва бефоиз нигоҳ дошта мешаванд. маблағатон ба соҳаи ҳаром намеравад. пардохт барои ҷойҳои мисли бар, казино, бозии қимор ва маҳсулотҳои тамбуку манъ аст. хизматрасонии ҳамагӣ 299 рубл дар моҳ буда барои соҳибони хизматрасонии премиум, ноболиғон ва нафақагироне ки нафақаро бо ин корт мегиранд ройгон аст. силка барои фармоиш дар комментария. ҳангоми фармоиш кортро ба шумо курьер бепул оварда медиҳад. 14 сентябр дар шаҳри Алмато дар чорабинии SA-192 як муҳрибаи хеле ҷолиб баргузор мешавад. Азам Ғафуров аз Тоҷикистон рекорд 15-4 бар зидди Арен Акопян аз Арманистон 18-31 вомехӯранд. Азам баъди чанд набардҳои сахт боз ба майдон мебарояд. дар соли гузашта ӯ якчанд рақобати муҳим дошт. яке аз онҳо ҷанги пуршиддат бо Вартан Асатрян буд ки баъдтар ҳамчун беҳтарин ҷанги сол дар SA интихоб шуд. баъди он дар охири соли 2024 Азам дар як рақобати дигар иштирок кард, вале мутаассифона натавонист пирӯз шавад. лекин ин ба маънои он нест ки ӯ ҳоло ақиб рафтааст. баръакс, ҳоло ӯ бозгашт карда истодааст ва бо қувваи нав ва ҳадафи равшан нишон доданд ки сазовори ҷойи баланд аст. Арен Акопян рақиби сахт аст. вай таҷрибаи зиёд дорад ва пештар бо рақибони пуртаҷриба ҷангидааст. аммо мо бовар дорем ки Азам омодааст ки тамоми Тоҷикистонро бо ғалабаи нав хушҳол кунад. ММА боз як рӯйдоди бузургро интизор аст. пас аз 2 рӯз дар шаҳри Чикагои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мусобиқаи асосии моҳи августи UFC 319 баргузор мешавад. ҷанги марказии шаб ин муборизаи бузург миёни Дрикус Дюплеси ва Хамзат Чимаев барои унвони қаҳрамонии вазни миёна мебошад. аллакай имрӯз мусобиқаи SA-190 дар Москва барпо мешавад. ҷанги асосии Магомедрасул Гасанов бар зидди Димитрий Аришев. дар ин шаб мо низ намояндаи худро дорем, Фаридун Одилов, ки бо Леонардо Силва меҷангад. оғози пахши зинда 15:20 бо вақти Москва ва 17:20 бо вақти Душанбе. пахши мустақимро метавонед дар телеграм-канали мо бинед. силка дар комментария. дӯсторони ММА биёед якҷоя Фаридун Одиловро дастгирӣ мекунем. ӯ то имрӯз даҳҳо пирӯзии дурахшон дорад ва аксари онҳо бо нокаут анҷом ёфтаанд. ӯ бо зарбаҳои қавӣ ва рӯҳи мубориза машҳур аст. ин ҷанг барои ӯ на танҳо як пирӯзӣ, балки қадами наве ба сӯи унвони қаҳрамонӣ хоҳад буд. Фаридун ба пеш, Тоҷикистон ба пеш, тоҷику тоҷикистониён ба пеш. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. то видеоҳои навбатӣ саломату сарбаланд ва шоду пирӯз бошед.